ина духтарако материалои фасон пурсидем. Ҳозир машмуда як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Ҳамаи материалошон хушрӯбай. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза ряди Хитой бозор бугема, ряди материалои Хитой бозор. Ина 58-ум контейнер. Марамат биёен магазини Оиша гӯен нишонтон метиҳан. Духтаро бовар кунен ҳамқа материалои фасони Дубай доранд. Нархошон, ҳамин нархои материалошон аз 200 сомон сар мешава то 3500 сомона. Умумӣ карда ҳозир машмуда якта ба якта нишон метиҳам. Ина нигоҳ кунед. Баъд бо ҷудогонаам нишон метиҳам навор карда. Марамат биёен духтаро хушрӯгиша бинен. Ина ряди Хитой бозор буген нишонтон метиҳан. 58-ум контейнер. Ҳама намуди материалои фасон оригиналша метонен аз анамин нуқтаи савдо пайдо кунен. Бо нархои хубу дастрас духтаро мана бинен чихе хушрӯбай. Арӯсако, мисол холои тӯйдор ҳама шумо метонед иҷа омада тамошо кунен, бинен бо касоне ки мисол чандта мегиранд, скидкои зур доранд, туҳфа доранд. Марҳамат. Не, касе ки мисол барои тӯй, барои арӯс сарупо мегира, якта бархитои тоза бо айҷа метона ки соҳиби нанамхе бархитои фасон шава. Мана туҳфа гира. Бинен чихе хушрӯбай борошон. Ҳама намудуш ҳастай. Анами материал айфон ном дорад. Духтарако ҳозир ҳама ҳамира пурсидаистай ки чанд сум боша. Марамат оригиналаш 3 метраш 3500 3500 бо арзон мешава. Ҳамаи цветош будай духтаро кори дастӣ рафтагай. Ҳамаш кори дастӣ. Ина расветкош, иҷада иқа расветкаш бо дигар намудошам астай. Нависен суратоша мепартоянд духтаро. Агар ки омада натонен духтаро бинависен, даставкатон мекунанд, даставкашон бепулай. Бозори Корвон айҷа тарафи Пажарка якм дарвоза ряди Хитой бозор духтаро 58-ум контейнер магазини Оиша гӯен нишон метиҳанд. Ана ин намудо ҳастай. Ё 2 метра ана. Ина чанд пулан? Ина 3000 бо скидка шудага арзон меша. Ина 3000 фаранозана ё бо арзон меша оригиналош. Марама духтаро бо метавонен биёен айпеш хитом бинен. Беҳад фасонак, беҳад хушрӯбош. Ҳозир нигоҳ кунед ҳами чанд намудуш буромадагӣ ай. Ай чанд дизайниш буромадагӣ будай. Метавонед бинависен суратоша партоянтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ина материалои Фарзона духтаро, Фарзонаи Хуршед материалша бисёр ёк пурсидаиста буданд. Марҳамат оригинал тоза Дубай 1700 сомон будай. Ҳозир ман дигар цветошам нишон метам. Хушрӯ будая неки вишивкая ай болош санг дора. Дубайски вайш бархтш қа тозая, қа хушрӯбай. Духтаро ина цветоша бо бинен 1700 сомонӣ бо арзон мешидай. Расветкошда гап нест. Беҳад расветкачои хушрӯ доштай. Марҳамат ина закияшам ҳастай. Мана цветшам, сиёҳшам, фиолетови тёмншам. Хулос ҳамаи цвето ҳаст. 1700 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза ряди Хитой бозор 58-ум контейнер магазини Оиша гӯен нишонтон метиҳанд. Омада натонен даставкатон мекунанд. Даставка бепул духтаро. Ина духтаро касое ки материалои новинкаи Дубай пурсида буданд. Марамат бозори Корвон даем магазини Оишада. Инамхе новинкаи хушрӯ омадай 58-ум контейнер тарафи Пажарка якм дарвоза ряди Хитой бозор буген нишонтон метиҳанд. Ай чанд цвет дора. Инаи модел ҳаст. И 1700 сомона я бо арзон мешава. Ана баъд бо ҳаста ино бо нигина амоқулва будай новинка. Иам 1700 сомон бо арзон меша. Ина кушодагиша бинен духтаро тоза Дубай. Марҳамат метавонен духтаракои хушрӯ бинависен шона. Қай цветиш хушрӯ бинависен дар бораи даставка ё дар бораи дигараш бо катиқчонам суҳбат шавен. Ҳами чӣ материале биро яку бовар кунен дарав 3-4 сортуш мебироя. Ина агар оригиналша хоҳен ина 1700 сомон патиира бинен чихе хушрӯбай. Сангошам оригинал. Як бора хай биёен духтаро ай пеш хитон бинен. Агар ки мисол омада натонен даставкатон мекунанд бинависен шона. Даставкашон бепулай. Ина намудошам ҳаста. Ина намудошам ҳаста. Ёям хушрӯ ино 3000 ана. Бале арзонша бад ин моделош арзонтарош омадаги 1700 сомон. Расветкошам ҳаста. Ай расветка бисёр доштай бинависен суратоша партоян.
боз як новинкаи фасони Дубай духтаро беҳад хушрӯ. Аи ҳам митискаш ҳастай, ҳам митискаша доранд, ҳам оригиналша. Нархи оригиналаш чанд сумай? 1800 сомонаи оригиналаш бо арзон мешавад. Оригиналаш 1800 сомонай бо арзон меша. Митиска бо доранд им сорт. Духтаро нигоҳ кунен. Ина бинен чанд цвет дора. Сафед дора, кабуд дора, сирх дора, малина цвет дора. Беҳад хушрӯ. Ҳозир новинка мебромадай. Бо дигар цветошам бидай бинависен, суратошам мепартоянд тона. Иҷа бозори Корвонаи тарафи Пажарка, ряди Хитой бозор, якм дарвоза, 58-ум контейнер. Магазини Оишагӯя нишонтон тиҳанд духтаро. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Иҷада бози манекенда ҳастай. Манекенда биненда духтаро 1800 сомон бидай оригиналаш бо арзон меша. Аи бо митискашам ҳаста. Митискаш чанд сумай? Митискаш 1100. Митискаш 1100 сомон. Мана духтарако дар магазини Оиша инчунин анам хел паритовисои оригинал омадай. Тоза Дубай и вишифкоша биден. И сангоша биден. Бархташ тоза алманал, бархти оригинал. 1700 сомон бидай бо арзон мешава. Ина расветкош ҳастай. Расветка бисёр дора. Бинависен бо суратошам мепартоян. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Иҷа бозори Корвонаи тарафи Пажарка, ряди Хитой бозор, якм дарвоза, ряди Хитой бозор, 58-ум контейнер. Магазини Оишагӯя нишонтон метиҳанд. Қайё хушрӯан. Ё чандиян? Ино 900 сомона. На, ино 900 сомони. Анаиш чи? Ино 1700 сомон. Инам алманалай борина. И 1700 сомон. Мана ино 900 сомони духтаро. Анаи вайдоро чи турдоро? 1200 сомон. Бо айно оригиналош ҳастай. Ина 1200 сомон бо айда қиматошам ҳаста? 1700 сомон. Ина ё 1200 сумаяй. Бо 1700 сумашам бидай ай ҳами. Хулас духтаро интихоб дар магазини Оиша беҳад бисёрай. Чин намуд материале ки мехоҳен марамат метавонен нависен, сурат партоянтона ба ҳазур интихоб кунен. Дара ва как доставкатон мекунанд. Хушрӯгии материалора бинен духтаро. Қафасончаян 1500 сомонай бо арзон мешаванд. Тоза Дубай духтаро. Касе материалои Дубай мехоҳад, кори дастӣ рафтагиай, як бурак биёин ҳамҷара хабар бигирен духтарако. Ина чанд свет доранд. Баъд бо комбахтои амбреям доштяни комбахто чандан? Амбре 1600 сомонай бо арзон меша. Амбреёшон 1600 сомон бо арзон меша. Баъд иҷада ҳаст анаи модело. Ина ё чанд пулан? Ино якниме бо арзон меша. духтарако 1000 бо арзон меша. Ман рақамҳои савдогара мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо метавонен чонкати ҳам суҳбат шавен. Иҷа бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза, ряди Хитой бозор, 58-ум контейнер. Ваяй магазини Оишагӯя нишонтон метиҳанд. Ида бинен чихел материал бисёра иҷада. Хушрӯан материалошон ҳамаш хушрӯ. Иними глакози мо дашида бидияна. Ё чанд пулан? 1700 сомонай бо арзон меша. Ино дубайский алманалай. Алманал оригинал будай духтаро. 1700 бо арзон мешава. Бо дабураи мисол митискош, дабураи дигар фасонош метавонен хичона пурсен. Ина рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Ин хеле сеткои оригинала диден духтаро. Ҳамаш нигинай.